Bismillahirrahmanirrahim. هم خیلی میبرانه؟ بده مرحمت نفجای ما. Ana maşallah ine braslet. Ay rukovodство Таджикистан. De çxe brasleti xoşroy. Maşallah. اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عيني وأصلح لي شأني كله اللهم لا إله إلا أنت لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عيني وأصلح لي شأني كله اللهم لا إله إلا أنت لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي. Ассаламу алейкум тамошобинони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали мо. ба ҳамаи шумо занҳои азизу меҳрубон апау хоҳарону модарон мерасонам ки дамемамен касоне ки дар компанияи Фаберлик регистратсия мешаванд падаркаи перви шакшон ана ҳамин каструли ки качестваш дама гап надорум. Бовар кунед аётон авқот бироя таоман намечаспа, намесӯза, ягон кор намешава. Ай ҳама бигем ки пасудаи пеши компанияи Фаберлик нархаш бигем ки 3,5 агар хато накунам. Падарка барои шахсоне ки нав регистратсия мешаванд аз тарафи компания бепулай. Духтарои азизу меҳрубон, кадомитон ки кор кардан мехоҳед дар компанияи Фаберлик дар командаи ман марҳамат, дар номерои рӯи экран буда бинависен, сохранит кунед, ватсап мебирояд. Бинависен, ман шумо кора мефаҳмонам, якум заказотона мекунед ва бигем ки ҳам скидка кати харид мекунед ва соҳиби ана ҳамин гуна каструли зебо мешавед. Тамошобинони азиз, духтарои азиз, занҳои азизу меҳрубон, ҳаматона смсотона ждат мекунам, хоҳиш мекунам занг назанед, успед намекунам, барое ки дар чем я занге ки ма мебардорум, да ҳами я занг ма 10 каса кора мефаҳмонам. Ман интизор. Ассалому алейкум, боз як бори дига тамошобинони азиз, бигем ки ана ин дастагулҳои зебо падаркаҳои конференсия бигем имрӯз распаковка мешава. И ҳавли акамай дар Таҷикистон боронгарӣ зиёда аз 15 дастаи гул барои ман падарка кардан. И ҳоли бо бигем бисёриша ман тӯҳфа кардам. И ками камша барои навор кардан бо инам дар занҳои шиносое ки ам қишлоқ мешнохтам падарка додам. тамошобинои тӯҳфаи руководствои Таҷикистон, руководство Малда Рахмат ва Иадот ҳозиҳуй мекунем, мебинем ки чӣ боша. Ана машаллоҳ ина браслет. Ай руководствои Таҷикистон. Де чxe браслети хушрӯй. Машаллоҳ. чxe фасон. ҳазор раҳмати калон Малда Рахмат ва ки дар видеома тамошо дошта боша. Миннат дорум. И тамошобино ина ҳадатагаш и будай. Ина 4 грамм будай, золотаи 585 браслет. Нами тило будай. Ина документош. баъд тамошобино инаи хай и айвай буд, ай браслет буд, браслета да ҳами додан ма. Баъд и ай духтаракои командам, подписчиком падарка овардиям. Мада инаи шар. Хулоса ина китоби бузурги Қуръон овардиям. Ина иҷа чизе навистаги хондан дар кора. ҳоли мехонамаш да иҷа чизе навистаги Қуръон овардиям мада. Баъд инаи шиша
خلاصه اینه چیزی هست که اینه رنگ سکایسره با اینه ایشم شرفی سخته پدرکوی دختروی گروپه کعبه ماشاءالله نه هزار رحمتی کلان دختروی خشرو برای تحفه ها تو منت دارم به حد تحفه های گرانبها ایجا باشه بگم که علاقه من شهر رفته استم با ماشین جانم البته که جایی که رفتم مرا بچه اکم برد پیاده نگشتم هزار رحمت بچه اکم ده اگر که ویدیو ما تماشا کنم ایجا هایزی میرم خانه اپم انا خانه اپوها میرم اپایم که در تاجیکستان یک تا اپم در روسیه های دو تا اپای دیگه هم در تاجیکستان های ما 4 تا اپا خواهرم بگم اپای کلونیم و اپای دیمانگیم در تاجیکستان های انشالله هایزی باید ما خبرگیری میرم خانه هاشون و بگم که یک جای شهر تماشا میکنیم در همه جا مینداری به پایانی خدمت با کلی تماشا بینانی کانال میرسانم امیدوارم که تا آخر با ما میمونید و کانال ما دستگیری میکنین کوشش میکنم که بهر شما تست نوار کنم از فرصت استفاده برده بگم در هر یک کانالم که میگم باز هم میخوام که با مادرانی که در حق ما دعا میکنن خداوند هر کجایی که هستین خداوند شما را نگهبان باشه کلی جمله مؤمن مسلمان ها را به همه آرزو بگم به همه آرزوهاشون برساند چی آرزویی که دارن جمعه عمل بشه یک روز بارانی بود بگم در تاجیکستان یک بار باران سر کرد انا این پیش سیرکای جایی که نم پشت سیرک در مکتب 51 بود من همونجا خوندم 8 سال انا این دومو و پیش نبود باور کنید تماشاگران عزیز تاجیکستان خودمون یکی از زیباترین شهرها به حساب می رود در این همین خیل کوچه هاش میبینن همین خیل خوشروگیش میبینن هوس میکنن انا این کوچه که گلیستان ما رفته استم همین پشت گلیستان دا بگم خانه اپا من انشالله اپا جان ما خبر میگیرم تا آخری نوار با ما باشید حتما امروز ویدیو برای شما معقول میشود تماشا بینا ماشاءالله ای گوه را بینه چه خوش روان ماشاءالله رنگ کارتون کن بخدا اینجا راهی حساره اسمی رای که حسار نیم جافتم با گوره که ویدیو کنم چه خوش روی منظره زیبا علف ساس خورده استیان چه خوش روی ایش راه برومده یک کلکو ماشاءالله ایجا تماشابینان عزیز یک تا دیرکتوری کماندای ما اوفیسی خچه در شهر حصار کشودگی ای من در یکم کامنتاری آدرس آفیس شما نویسم حتما زکازای خطا نکنین بهترین دخترای بگم تیلو دختری میفهمیدگی شما را با سری بلند پیشواز میگیره و گسیل میکنه حتما اینوی مو که رفتین پونک ویده چیش حتما اینوی مو سلام رسونین ایجا باشد تماشابینان عزیز علاقه روز بگشید ما بگم سری خانه اپام رفتم уже مرا جانم درس رفت ای دست برآمدن دا گرفت уже آمدیم گوه را نشان دادم داره انا آمدم آفیسی بگم که دیرکتوری کمانده ما دیدم مبارک بودیش کردم البته ما دستی خالی نرفته بودم تحفه ها کتی رفته بودم و از طرف دیرکتورم یک تا چاله تیلا با پدرکه گرفتم رحمت منت دارم برای تحفهش ایجا باشه کوچه هست که ما 4 سال زندگانی کردگیم ای صنف 8 بگیم زندگی کردگیم بعد ای همین جمع روسیه رفتگیم و به شوهر برآمدگیم خواستم که سرانا در یک جایی که زندگی میکنی در مهلتی کم هم باشه علاقه مهر پیدا میکنی و در اینجا ما 1 سال مکتب خوندگیم بسیاری همسینفام بگیم در همین کوچه ما زندگی میکنن یک همه همسینفی دوست میداشته خیلی داره
ва ҳози ма боша хонаи мо ҳамсинф мерам, барое ки очаи вай мара бар баробари духтаруш дӯст медошт. ана имрӯз бигем вақте ки ҳамин пеши ҳамин кӯча мегузарӣ, баъд хонаи ака мерисни қишлоқ, ма хоҳиш кардам ҷиянма ки як бор бар ҳамин кӯчамон ма хонаи ҳамсинфам равм ранги кӯдако барин. хулоса омадам ҳози иҷа медром, очаи ҳамсинфма мебинам, баъд очаи ҳамсинфма мегирем, мерем хонаи ҳамсинфам. шавҳар кадаги аллакай ваям 3 кӯдак дора. ман рафта будам хонаи вай видео кардам, вохӯримона ҳамаша дар телефонам видео кардагем, чихе мо чанд сол надидем, якдигария дидем. лекин ма видеора намондум. албатта ма бигем ки намехоҳам ки дар оилаи мақсад дугонаи ма ягон проблема шава. ана иҷа чӣ мехоҳам шумо видеора тамошо кунен ва ма каме бо шумо суҳбат кунам. ҳавли хонаи дугонаи мара бинен чихе мошаллоҳ фасонай. ай аввал ҳам хе очаш меҳнат дӯст буд то ҳозира. шахсоне ки дар комментарияи ма ҳастанд, шахсоне ки мақсад бисёри комментариҳои ма беҳад хубу хушрӯанд, лекин бовар кунен дига ман зиқ мешавам, комментария медиром, яхе суханҳоро менависанд, шояд ки онҳо мара намешиносанд, ки ҳам хел суханҳои нороҳаткунанда менависанд. рости ма аллакай бигем ки аҳамият наметим дар ин гапҳо, барое ки агар ки ай аввал тамошо мекарданд, шояд ки мерасиданд ба қадру қимати ма. пештар вақте ки азоб доштум, ранги издеватса бар ин менавистанд, ки соҳиб дорӣ, соҳиботра соҳиб шаванд, ту ягон ҷо бурай, мақсад айҷа бура ҷон та халос ку. а вақте ки ман имрӯз меҳнат кардам, ба меҳнати худам соҳиби ҳамаи чӣ шудам, а имрӯз ва ту и нодидагарӣ кардӣ, ту и халӣ кардӣ, у халӣ кардӣ. бовар кунен, шахсоне ки ҳамин гапҳоро менависен намезебатона. чем гапи хуб нависта наметонен, хоҳиш мекунам эҳтиромона гапи бадам нанависен. кадомед ки дар командаҳои на танҳо ма, дар кадом командае ки дромаден кор карден, албатта одам куҷое ки рафт худаш ҳаракат мекуна, кор мекуна. то шумо худтон ҳаракат накунен, садо айду тараф меброя, шумо ҳеч ка кӯмак намекуна. ҳамин духтаре ки активни боша, кор куна, ҳама ҷонша барои вай метия, кор мекунад. шахсонет ки аллакай дар дигар ҷо регистратсия мешаванд, апа хоҳарои азиз, дуюмбора регистратсия шудан мумкин нест дар компанияи Фаберлик. биёед на вақти худтона бигирен, на вақти мора бигирен, нанависен ҳам хеле шахсот. да бигем ки як навор пеш буд, ма ҳамаша фаҳмонда будам, бо менависем, мақсад меҳнат мекунам, шумо як кора мефаҳмонам, а регистратсия мекунем ки аллакай шумо коргари компания мебурен. чӣ ба ай аввал ҳамин суханоя намегӯен, вақти худтона мегирен, вақти мара мегирен. одам ки дар куҷое ки регистратсия шуд, дар ҳамон ҷо то охира кор мекуна. ҳеҷ маҳал ягон наставник ба бадии коргараш нестай. шумо ки пурсен роҳи бизнеса, ҳама шумо дар ёд метия. мо группаҳои обучения дорем ки аз нол ҳамчун синфи яга чӣ хел ёд метӣ, ана мо хел кора барои шумо меомӯзонем. барои ҳамин қа интихоб дар дасти шумо ҳай. кадомеро ки интихоб мекунен, менависен барои кор, то охира қатъиёшон кор кунен. ва ёрам рӯ ҳафтода накунен, барои ҳама меҳнат мекунад. рекламаҳое ки дар тамоми ҷои ютуб дида мешавад, ино бепул нестанд духтаракои азиз. ҳамаи шахсоне ки реклама мекунанд, оно пул расход карда реклама мехаранд, реклама мекунанд. барои ҳамин қа ай реклама мебинен, ай куҷои кадом номереро ки мебинен, қатъи ҳамон шахсо шинен кор кунен. мара интихоб кардан мехоҳен. вақте ки мада менависен, ман шумо да кора мефаҳмонам, а шумо мада паспортотона роӣ мекунен, ман агар 1 минут 5 минут ним соат дер кардам, сразу як аз дига да мерен регистратсия мешавен. ирам айрӯи одоб камтар бигем намешавад. барои ҳамин қа мара интихоб кардан, қатъи ман кор кардан мехоҳен, камтарак сабр кунен. ма иншоалло ҳама куҷое ки равм телефоном да даст май, бовар кунен. садика мактабам куҷое равм телефони ма да даст май. кӯшиш мекунам ягон савол беҷавоб намонад. баъдан як ҷои дига мерен регистратсия мешавен, ба мебиён ки сайда ма қатъи мехостум кор кардан, а дига мумкин нест. барои ҳам қа наставникотона аввал интихоб кунен, баъде ки навистен, сабру тоқат кунен, обязательно шумо да ҷавоб метиҳанд. ва шахсе ки мақсад наставникша интихоб мекуна, корша дӯст медора, наставникша дӯст медора ва албатта ки шавқманд мешава, кор мекуна то охира. ана михел тамошобинони азиз, апа хоҳарои азиз, умедворам ки суханои мара хуб қабул мекунен. ана шаҳри зебои худмон бигем дар шабонарӯзи и Тоҷикистонай ма 3 рӯз истодум. бигем иншоаллоҳ видеоҳои ҷолиб, видеоҳои хуб дар пешанд. шахсонет ки дар канали мо подписатсия кардагӣ нестен,
обязательно подписаться кунед. Шахсонет ки тоза пайваст шудагиен дар канали мо дар WhatsApp ма менависанд ки мо нав 4 рӯз шид, 5 рӯз шид, 1 ҳафта шид видеоитро тамошо дорен. хушомадед мегӯям ба канали ман Нури Дида Тоҷи Сар. Умедворам ки то охира бо мо мемонен. Миннатдорима ба кулли подписчикон боз ҳам як бори дига мерасонам ки раҳмат ки моро тамошо мекунед. هنا أصحابي هنا أحبابي هنا حبيبي اللي دق بابي هنا شمسي هنا قمري هنا. анаин тамошобинони азиз, ҳама чекҳои бонусҳое ки апай ман аз тарафи компанияи Фаберли гирифтагиай. Апай ман директори Тоҷикистонай. Тоҷикистонда документ кардагиай. Ва анаин журнале ки мара бигем дар журнал бировардагиан қати историяи успехам. Ва анаин дастагулҳои зебо ҳамаш аз тарафи компания барои апай ман. Анаин значокҳои тилош. бовар кунед тамошобинони азиз, ино ғайр аз ойлик. Ай 4000 сомон сар кардагӣ то 33000 сомона. Азбаски апай ма канал надора, мақсад видео намекуна, вай ҳамихе бигем тариқи телефон, инстаграм дора, ҳамихе кор мекуна. Ҳамаша ручной бигем. хича на нишон метия, на гав мезана. ба анами рӯзҳо расидагиай ва бениҳоят пеш бигем ки навигарӣ кардагиай. Мана имрӯз пага хонаи хича, мошини хича аллакай пулша ҷамъ кардагиай дар Россия мехара. ҳамаш айпли компанияи Фаберлик. чӣ ба ки мо тонисем шумо наметонен, иншоалло шуморо метонен, на ҳама блогерай. барои ҳамин қам тарсе ки шумо дорен, я амр қатъию тарс мемонен. партоен тарсҳои адилтонро дар номерои ма бинависен.